дар Душанбе ҷин ва чанд ноболиғи дигар дастгир шуданд. Кормандони Шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони Раёсати ВКД корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврӣ-профилактикӣ ва содиршавии ҷинояти авбошӣ бо истифода аз корд пешгирӣ намуданд. Бино ба иттилои Раёсати ВКД корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе муайян карда шудааст, ки санаи 10 майи соли ҷорӣ як гурӯҳ наврасон дар ҳудуди оромгоҳи маҳаллаи Камоли Хуҷандии шаҳри Душанбе ҷамъ омада қасди содир намудани ҷинояти авбошӣ ва латукӯби ҳамдигарро доштанд. Дар натиҷаи андешидани чораҳои саривақтӣ аз ҷониби кормандони милитсия аз ҳар ду ҷониб дар маҷмӯъ 9 нафар ноболиғ дастгир ва ба Раёсати ВКД корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. Зимни кофтуков аз қисмати камари ноболиғ Раҷабов, ки миёни наврасон бо тахаллуси ҷин маъруф будааст, як адад корди хоҷагидорӣ дарёфт ва мусодира карда шудааст. Айни замон вобаста ба ҳолати мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда нисбат ба иштирокчиёни ҳодиса санҷиши иловагӣ идома дорад. Аз кулли шаҳрвандон махсусан падару модарон даъват карда шудааст, ки фарзандони худро беназорат нагузоранд. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам-кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам-кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рудаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.